Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз сана 5 январи соли 2025 аст. Бузкашии калон аст дар водии Зарафшон, дар деҳаи Ёрӣ, ҷамоати деҳоти Ёрӣ, ки мо раҳсипораш ҳастем. Мо дар хизмати мардуми водии Зарафшон тайёру тайёр ҳастем. Фақат як мавзӯъ дар хотирам омад. Ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекардам, ки барои мухлисӣ кардан ба як асп, барои мухлисӣ кардан ба як паҳлавон ҳаракат кунед, ки паҳлавон ё аспи дигареро таҳқир накунед. Ин як. Зеро ки ман дар комментарияҳо бисёр мебинам, барои таърифу тавсиф кардани як паҳлавон ҳатман неши заҳролуди худро баъзеҳо ба як паҳлавони дигар мехалонанд. Ман ба шумо як чиз мегӯям: ҳама обрӯ, эътибор, шаъну шараф, даромад, баромад, хароҷот, ҳама чизаш амр аз олами боло хоҳад шуд. Ба ҳамин хотир шӯхию бозӣ накунед ба он инсоне, ки Худо додааст обрӯро. Онро вақте ки бахилӣ мекунед, ҳатман шумо кори хуб намекунед, кори хуб намекунед. Ба ҳамин хотир тамоми ба тамоми паҳлавонон, аспбозон, аспдорон, ба тамоми мухлисон тани сиҳат, хотири ҷамъ, умри дароз, ризқи фароз, бурдбориҳову комёбиҳои зиндагӣ, зафармандиву саодатмандии рӯзғорро хоҳон ҳастем аз таҳти дил. Бозам такрор шавадам, мегӯям, ки ҳар он инсоне, ки моро эҳтиром мекунад ва эҳтиромаш аз мо барнамегардад, илоҳ аз Парвардигори мо баргардад. Як ҷаҳон ташаккур ба якояки шумо. Баъзеҳо савол медиҳанд, ки барои чӣ баъзе бузкашиҳоро ту тез мегузорӣ, баъзе бузкашиҳоро дер мегузорӣ ва баъзе бузкашиҳоро тамоман дер мегузорӣ. Сабабҳои дақиқу аниқи худашро дорад. Камака дигар тоқат мекунем. Агар ҳамин сабабҳо давом ёфтан гиранд, ман сабабҳояшро метавонам дар назди шумо отчёта, чӣ мегӯянд, ҳисобот диҳам, ҳисобот диҳам. Рафтем, навораи мо пайгир бошед. Деҳаи Ёрӣ, ҷамоати деҳоти Ёрӣ, шаҳри Панҷакент, водии Зарафшон, вилояти Суғд. Тоҷикистон ба пеш! Азизои дил, мо навори пеш аз бузкашӣ то саршавиашро он қадар дароз накардем, зеро ки тамоми мухлисон ташнаи тамошои худи бузкашӣ аст. Рафтем, бузкаширо тамошо кунем. Тоҷикистон ба. Молодец, раҳмат, зинда бошед. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, But they hate when you're successful, 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, "Damn, I learned some lessons." And say, "Damn, I have no questions." I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Палвони азиз, мана ҳамин ду байрақе ки дидосагӣ, мана Амир Паҳлавон ва Ғафур Паҳлавон. Ҳамин рӯз ҳамин довари ҳамин майдон ҳамино поин пакка замин ба меғалтад, байрақа мебардоранд. Пакка аз замин боло мешавад, байрақа боло мекунанд. Касе ки агар дид ки ягон палвони ёрӣ ба ме ягон палвони дига ҷо ба такка мошин дода мешавад, омада гӯйтон такка аз нав. Ина фаҳмидам онтон ба рафта баъд бегоҳ телефон кара дигар ба фалончи ба дод, беҳмадончи ба дод нагӯед. Ҳамин коре накунедон, илтимос. Ҳамин рӯз хатогӣ шуд, омдагӣ мо ислоҳ кунем ҳамин ҷо ба. Касе ки ба барошта метиҳад, мошин метиҳад, бозӣ аз нав бекор карда мешавад. Палвони марамад, асбои марамад. Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз, мардуми сарбаланди шаҳри Панҷакент, водии Зарафшон, яке аз минтақаҳои бисёр маҳбубу машҳур дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. Деҳаи Ёрӣ яке аз калонтарин минтақаҳои аҳолинишин дар қаламрави водии Зарафшон ба ҳисоб меравад, ки имрӯза мусобиқаи варзишии бузкашӣ дар ин деҳаи зебоманзар итминон дорем, ки хеле хушу хотирмон баргузор хоҳад шуд. Ташкилкунандаи мусобиқаи имрӯзаи варзишии бузкашӣ яке аз шахсиятҳои бисёр номдору номвари деҳаи Ёрӣ, фарзандон пайвандони худораҳматӣ амаки Бақо, ҷошон ҷаннат бошад, яке аз Шахсиятҳои бисёр варзида, номбардор, мардумдор, некукори деҳаи Ёрӣ буданд. Имрӯз фарзандони некному номбардору шӯҳратдори онҳо, акои Баҳравар, Бахтовар ва Наҷот, ин мусобиқаи варзиширо ташкил намуданд. Итминон дорем, ки бисёр дар сатҳи олӣ бо роҳбарии ҳамаи масъулони ин чорабинӣ баргузор мегардад ва он дар сатҳи шоиста хоҳад гузашт ва дар хотираи мардуми сарбаланди деҳаи Ёрӣ ҳамчун як мусобиқаи таърихии бисёр неку шоиста боқӣ хоҳад монд. Мо итминон дорем, ки мардуми деҳаи Ёрӣ имрӯз мардумдорӣ, меҳмондорӣ, сарбаландӣ, маърифати худро нишон медиҳанд ва кӯшиш мекунанд, ки мусобиқа бисёр дар сатҳи баланду маҳбуб гузаронида шавад. Имрӯз меҳмонони зиёд барои баргузории мусобиқа аз роҳҳои дуру наздик омадаанд. Яке аз саҳмгузорон бо ташкилкунандаҳои дигари ин чорабинӣ, акои Ҳакимҷон Икромов, аз худи Амрико ба хотири дар сатҳи баланд баргузор шудани ин мусобиқа қадам ранҷа намуданд. Хушомадед мегӯем. Ҳамагон огоҳ дорем, ки имсол бо ташаббуси ҳамин марди наҷиб бисёр корҳои неку шоиста дар деҳаи Ёрӣ амалӣ гардид. Гурӯҳи ободӣ ташкил шуд ва дар заминаи он даҳҳо корҳои мондагору шоиста анҷом шуд, ки ҳамаи он оғози кор аст ва итминон дорем, ки дар солҳои дигар боз идома хоҳад ёфт ва ҳамин гуна сабқатҳо низ. Хеле огоҳ ҳастем, мусобиқаи футбол буд, волейбол буд, дар сатҳи ноҳия, шаҳр бисёр хуб гузашт ва ин гӯштин ҳамзамон идома дода мешавад дар рӯзҳои минбаъда ва ин бузкашӣ низ идомаи мантиқии ҳамин раванд аст, идомаи мантиқии бозиҳои бузкашии шаҳри Панҷакент аст. Дӯстони азиз, бори дигар ҳамаи шуморо аз номи мардуми сарбаланди деҳаи Ёрӣ хушомадед мегӯем. Хушомадед, нури дидаву тоҷи сар бошад. Ҳоло, дӯстони азиз, мо бо камоли майлу эҳтиром суханро ба яке аз шахсиятҳои номдору номбардори водии Зарафшон, шаҳри Панҷакент, ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, раиси федератсияи бузкашӣ, раиси федератсияи пойга ва бузкашии шаҳри Панҷакент медиҳем. Ҳамон тавре ки мо дар пойтахт ва ноҳияи атрофи он баъзан дар мусобиқаҳо иштирок мекунем, номбардори шаҳри Панҷакент ҳастанд. Ҳамеша номашон, шӯҳраташон, ҷалолашон, шукӯҳашон барои мо ифтихору шараф мебахшад ва итминон дорем, ки ҳамин гуна пешқадамиро то охир идома медиҳанд. Номи Панҷакент, номи ин сарзамини бисёр зархез, мардхез ро то дориҳои дур тавассути ҳамин гуна фарзандони неку шоистааш мебаранд ва ин мусобиқаҳо ва ин гуна чорабиниҳо боиси он мегардад, ки шаҳри мо дар дигар минтақаҳо боз муаррифӣ гардад. Марҳамат, ҳоҷи Оло, сухан ба шумо дода мешавад. Салому алейкум, раиси муҳтарам, хуш омадед. Раҳими Карим гуфтед ми номатонро, беҳад як номи зебо, як номи хушрӯ, лекин аз ба яраша номатон сухангӯятонро бисёр робитавору лоиқвору дигар. Барои мо хуш омадед шумо ба ин деҳаи бисёр зебоӣ, ки мо ифтихор дорем ба ин мардум. Ташаккури зиёд, сиҳату саломат бошед. Дӯстони азиз, имрӯз бозӣ ки мешавад, хоб, Ҳакимҷон 2 сол пеш дар ҳамин майдон монда буданд, панҷта мошини, 10-та шутуру он чизе ташкил карда буданд. 3 моҳ боз овозаш ба тамоми дунё меравад. Дар асли мардум кардагӣ буданд, имрӯз мардум Ҳакимҷон гуфта омадааст. Хоб, мардум, ба ҳама мардум ёро ташаккури зиёд. Ҳамеша зиёда аз 50 қошхона гирифтанд ба хотири Ҳакимҷону Азимҷон. Хоб, барои ҳамин, Ҳакимҷон, шумо раҳмати калон. Ман ба додаро, манам ба модар, Худо падару ҷоншон раҳмат кунад, мана падар, ки шумо тарбия кардам. Имрӯз барои мардум на бузкашӣ, футбол, волейбол, гӯштин рафта истодааст ва боиси ифтихор аст, ки шахсан муҳтарам раиси шаҳр гуфтанд, ки ҳоҷӣ, миннатдории мона аз Ҳакимҷон сар карда ба тамоми мардум ёр расонед, ки аввалин ободкорӣ мана мунфаш карди кӯчаҳо, дигар ҷойҳо ободкориҳо аз дар деҳи ёризо шуд. Худо оянда ҳамхел кунад, Ҳакимҷон мо сарбаланд бошанд. Аду Ҳакимҷоно оянда дар қафи Трамп мебинедон, то Трамп фаҳмидон, ки бегиша. Хоб, полвонои азиз, дина бисёр боле асли мардум аз паронитон. Ман ин съёмка инҷо ҳаст, яъне тута наметарсонам, тарсонам нестам. Бузкаша ки ташкил мекунад, барои ман фарқ надорад. Ман раиси федератсия, ман назорат мекунам. Хоб, ҳамаша судияша ман назорат мекунам, чӣ мемонам, чӣ кори боё, лекин бозор ман назорат мекунам. Дина як асп мебардорад, панҷ нафар давош болош затта меқалтонитон. Ҳамин кай сер мешунам баъзи ту кай Кай сер мешавад? То кай рехӣ мекунӣ? То кая? Имрӯз мана 5 соат кашӣ мешавад, пага дар Кострош мешавад, бо Худо хоҳад, дар Ёрӣ мешавад, дар Панҷакӣ мешавад. Онҷо чӣ хел меребад? Ваям асп дорад, ваям одам дорад. Хавотир нашав, мо ҳамаш дидем. Дина навбат омадиам, дидем, ба навбат, ба навбат меран. Мо ирзам дидем, соҳибам асп доранд, вай нест. Мардум дидам, бардошта додам. Мана, Худо шоҳид, мана бардошт дода, ки мумкин дар дастам ҳаст. Шумо айб, шарм, айб намекунед? Ҳамин то кай мехӯрдтон шумо? То кая, то кая? Баъд баъзе нафахр ки аспи ким кас шудам буда, фахр кардан кор нест. Аспи ман ми, аспи Ҳакимҷон ми, аспи Маҳкамбой ми, аспи дигараш ми, фахр накун. Ҳама аз доду аз 2 соат асп сор мешӣ. Ин боза вайрон накун. Ҳозир ман Ҳакимҷон худашон медонанд, сардор шӯъбаи дохила ду супориш додам. Дина ман шахсан муроҷиат кардам, баъзе полвона гуфтам, чора вайша мақому манзалатша. Ман рост мегӯям. Ҳозир ман худи Ҳакимҷон рафиқон шами супориш додам. Сардор шӯъбаи кори дохили шахсан худашон гуфтанд, ки супориш кардам, 40-та аз шумо кори дохили одам мебиёд. Вай барои мо дар кор нест. Дар ёр, иншоалло, тими мегузаратам. Не ки, бародаро, чи як буда боли мардум аспай мегӯӣ? Ҳамин мехоҳад як голи ту саломати вай нақс бошад, як миёнаш маим мешавад, як наш маим мешавад. Айб нест. Ҳам дар гаштани хистон ва бозӣ як 5 соат, диги 12 ҳамашо фикр намекунӣ. Ман дига чи гапзанӣ нестам, ман надорам. Якта суоли ман ман дини Исмат овард, ҳашт кас даст бардошт. Хоб, якта даст мебардорӣ, ду кас дар бардошт, суоли ман намешавад. Ман Исмат додам, шама нишонем, ки ҳоҷи шумо фалону фалон фалон меисмат дин аспои моинамо. Ман партата ошно шавад, бо навбати ман мебиёд. Барои ҳама ҳама ба хушрӯ гузад бозӣ. Мо ҳама чиз гирифтагӣ дар ҳамин майдон, шутуру гол, ҳама чиз мо гирифтагӣ. Ман ба хотири Ҳакимҷон, Худованд шоҳид, аспамро намеовардам. Ҳамин ҳоҷи Самандар меҳмон гуфт: «Ҳоҷӣ, ман ҳоҷи Мақбул намебара аспам, аспам гирифтем, буром барам хотир овардам». Шумо баъд гапат бошад, қити гап зан. Аспи ман чӣ корад, мисол, ё аспи дигар ма корад чи аст? Не, аспи одам буд. Барои айб аст. Ин мардум ҳама, ҳай мардум, мардум ёрӣ гуфтаем биёд, Ҳакимҷон гуфтаем биёд, Раҳматҷон гуфтаем биёд, ҳаким, мисол, маҳкамаи гуфтаем биёд. Барои айб аст. Ҳаматон омадӣ. Мана дина бозӣ хушрӯ буд. Шутурош монд, мошинаш монд, тояш монд, аспаш монд. То чи бари тои партоем? Шумо ма фикр берутон намемонем. Чӣ гап нест. Мана бозӣ дар вай ҳаст, чӣ будам, чи ба Кострош ба рӯзи 12-ум бузи зӯр дорад, Панҷаки бузи калон ҳаст. Ҳама Ҳакимҷон бор натавонам, ҳама вай кардам. Барои ҳамин ҳам ба хотири Ҳакимҷон мешуд. Якум мардак роҳ обод кард, қабристон обод кард, мактаб сохт додем мардак. Хоб, волейбол, футбол, пага гӯштии, Худо хоҳад, чанд рӯзо. Ман имрӯз бузкашӣ, ҳамин ҳурмат кардан накора не. Ҳама як дилнохушӣ шуд, ҳама даст мекашад, биё ҳам бозӣ накунам. Гуд чиз, мана ҳурматотон доред, иззатон доред. Барои ман шахсан ягон чиз дар кор нест. Аспои ман ҳама чиз гирифтагӣ, ман парвои усташ надорам. Ман гапи рӯи рост мегӯям. Ман нони ман рӯи асп нест, Худо бошад. Барои эҳтиром, ҳурмат мо омадем. Мана меҳмонот Душанбе, Душанбе хуш омадан. Ҳисор ҳама меҳмоное ки Ҳакимҷон гуфтам, вай меҳмони мо, меҳмони тамоми мардуми Ёрӣ, меҳмони тамоми Панҷакин, ҳамаҷо хуш омаданд. Хоб, ҳамин гапҳо ҳама фаҳмидми? Ягон хел бозӣ сари даст чӣ мегӯяд, фақат сари даст боз ин ҳама ин боз байн рафтагӣ. Барои ҳамин ҳаматон эҳтиром, илтимос, ки бозии мардука вайрон накунед, бозии мардука ба ҷо биёред. Як зарра, як зарра дар ҳамин ҷанҷол мешавад, ман медонам, кадом палвон ташкил мекунад. Ман чизи нағз медонам. Ман дина гуфтам, ин гапам ҷои дар кори ба рӯи рост мегӯям, ман ҷои тарсаш нест. Барои ҳамин илтимос, ҳаматон ҳурмат, эҳтиром. Ҳама 70-та солиме, шутур як мошин, мошин шашта, аспи ваш ҳисоб надорад, доллар, пул миллиону да миллион. Барои Худо кунад, ки ҳама кутон расад, дилатон, танатон саат бошад, кучои кор Худованд мекунад, ҳама кутон соқтон ба хонатон расид. Бед тинҷамон бошад, кушоиш кун. Аллоҳ акбар. Якум суолим як аз номи модар. Хоб, мана умедҷума, ки Ҳакимҷон як илтимос мекунем, ки суханшон аз бинанд, як сухан мекунанд аз номи тамоми бузкашо, мухлисо, шахсан аз номи худам. Ҳакимҷон, раҳмати калон барои ташкил кардани ин бозиҳо. Ҳакимҷон, шумо раҳмати калон, сиҳат саломат бошед. Имсол мана рафиқ генерал мо вай додагем дастур, мана ташкилкунандаи бозии зур, полвони зур, хуб, аспи зур. Ҳамин аллакай ман мегӯям, дар ноҳияи Водии Зарафшон ташкилкунандаи бозӣ шумо эълон карда шавад имрӯз. Ҳама як қарсак ба унвони Ҳакимҷон. Чунки хел боз дар Панҷакент боз ташкил кардам. Ман Ҳакимҷон. Аввало ассалому алайкум, бародаро, ҳама меҳмоно, човандозое ки аз дуру наздик омадитон, ҳазор раҳмат барои шумо, барое ки ҳамин рӯз ба ин даври мо ба як омадед, як пиёла чой мо мехӯред, як бозӣ мо мекунед, як сум, як солимое ки мемонем гирифта мебаред, ҳамаотон боши баданотон шавад. Мо ҳамин кӯшиш мекунем ки ҳамаи хел солиме ки ҳаст, ҳамеша ҳамин рӯз монем. Ягон соли мо ба хонаон ба даркор не. Ҳамеша мана бозӣ кунитон, бозӣ чест нашавад, ҳар як чиз спор карда начинитон. Барои ки солим бисёр. 70 солим ина мо куҷо мебарем? Хай мана инҷа я мана Ҳоҷи Раҳмонқул хай гуфта гузаштанд, рости гап хай бисёр таърифтар каранд, як лабаи хай ин гапҳо сал байтар бошанд. Бисёри ҳамин корҳое ки одам гуфтанд, мо бо халқи ёрӣ карусагӣ. Ман худам ягон ин корро накардагам, хай мумкин 1% ҳамин пула ман додагӣ бошад, масъалаи роҳ ҳам бошад, масъалаи мактабам, масъалаи дигар корҳоям, масъалаи футбол, волейбол, гӯштин. Бисёр аксарият одамое ки ҳаст пул додан, не ки нагуфтанд ки номомо як гӯед гуфта, барои ҳамин хай аку ваё ки нагуфтанд, маҷбур номи ман дар унҷа аст. Лекин ҳамина халқи ёрӣ кароз, ободӣ ёрӣ кароз, ҳазор раҳмат ман ҳамин ҳами халқи ёрӣ ба ки дар ҳақиқат нон дода метавонанд, як хизмат карда метавонанд, мардум ба як мисол як улоқои нағз ташкил мекунанд ки мардум кайф кунад, хурсанд кунад, ҳаловат барад. Барои ҳам бародаро, бо як бор дига хамана инҷа судья ҳастанд, судья чизе гун Ҳоҷи Маҳкамбой, рости гап ин одам бисёр ман вай кардам ки маҷбур кардам гӯед мешавад ки ин одаме ки шумо ҳамин давра мебаред гуфта, ин одам гуфтанд ки аку ман хай вақтиш ба гуфтагӣ будам, темболи наздик ба хай ҷошон ҷаннат шавад, падарӯзшон гузаштагӣ буданд, бисёр инсони хуб буданд. Лекин ман гуфтам шумо ҳамина гурзонед барбар ёрӣ замини худомо, хай шумо ҳамин кора кунед гуфта, ҳамин маҷбур ҳамин одам ман часпондам. Ҳамин рӯз ҳамаотон ба барори кор, хай солими бисёри ҳама ба ҳамин чоандозо бояд расад, зиёд бар зиёдаш кунем, бозия кунем, кайф кунем, хурсанд кунем, хурсанд шавем. Кадоматон бошад бироваред масъали пулатона, биёду пултона шумурда гиред, баъд пага рафта гап назанед, дар худи ҳаминҷа шумуред, бинед кам бошад, гӯед ки кам пула шуд, пулатона тиҳад. Пули шумо ягон касба даркор не. Мана аз номи Баҳравар, Бахтовар, Наҷотбахт ки ино додарусои ман ҳастанд, хай рости гап ино ман ба аку доданд ки ранги мисол хай почо бошам ман ино биям, лекин как акоҳошон ҳисоб мекунанд, ҷои падарошон биям ҳисоб мекунанд. Ман имрӯз хай ҳамин даврае гуфтанд ташкил кунед, лекин рости гап бисёр мардум мегӯяд ки улоқи шумо не, ки улоқи ман не, улоқи ҳамино. Ҳазор раҳмат ман ҳамино бародарошон вес ёриги ҳамин улоқа кароз. Барои ҳамин ҳаматон барори кор, кушоиши кор тиҳад. Якум соли ма эълон кунед. Аман Ҳакимҷон, саломат бошед. Одам мегуфтанд ки почо одам бо дӯстӣ, ин дӯстӣ ино мебинед акун. Ана хоб, ан майдон холӣ мекунед, боз ҳама истад, майдон холӣ кунед, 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 боз эълон мекунам ман. Майдон холӣ кунед, майдон холӣ кунед. Динам ман кормандони шӯъбаи корҳои дохил, раҳмати калон, шахсан ман роҳбарашон акои Алишер, ҳама раҳмати калон омадан, хеле мана спортш карданд, хизмат карданд, раҳмати калон. Майдон холӣ кунед, эй майдон дӯсто, ҳоло боз сар нашудааст. Ҳама асп ҳалол кунед, казони кард дина асп дам асп. Ха, чӣ? Якум суолим аз номи модар Қодир Соҳибҷашн, як сафедӣ 4 метр, якта гов, якта буз, 1000 сомонӣ. Аз номи модар Соҳибҷашн, худо умршонро дароз кунад, 100 сола дароз бовар бинам. Хоб, 4 метр сафедӣ, якта гов, якта буз, 1000 сомонӣ, ман бо 1000 сом добавка шуд, 2000 сомонӣ майдон ба. Хоб, ҳаҷи, хоб, ҳаҷи, умед. Динанги бод раҳмат, мо як дидем ҷанг бардошта боша. Маъраки хуш шуд дина суҷина ба. Неки полно вайрон каранд. Майдон, майдон холӣ кунед. Хоб, майдон мана Ҳакимҷон гуфтам ҳозир, довари имрӯз Ҳоҷи Маҳкамбой, Ҳоҷи Маҳкамбой бускашои зонум кардагӣ, аспои зонум овардагӣ, довариам зонум кардагӣ. Барои ҳамин ягон ҷои шакку шубҳа нест. Парто омаҷа, парто. Парто. Буз дар замин. Акун Солим аз номи модари соҳибҷашн 4 метр сафедӣ, якта гов, якта бузғола. Хуб, 1000 сомонӣ гашта боло 1000 зиёд шуд, 2000 сомонӣ. Мана майдон аз давир зӯр зӯрош овардан гирад. Мирас ҳаминҷа. Худо хост зинди саломат бошем то 12 расем, 12 аз 12 ман бекор мекунам айнан тура. Худо хоҳад. Болаем ба? Аз номи ҳамин Солим, аз номи Акои Бақо 10,000 рубли русӣ. 3,000 сомон шуд. Мана якта гов, якта буз, 3,000 сомон шуд. 4 метр сафедӣ. Ана молпонло марамад. Якта гов, якта буз, 4 метр сафедӣ, 3,000 сомон болошла. Марамад полно. Ош шавад, касе гирад ош шавад. Мошини бузкашам берин, ҳама КамАЗу ва ин бироили бинед. Пасли марка мошин бузкаш. Конечно. Буз дар дасти ҷаҳон паҳлавон, асп ё океан ё сипар. Акои Раҳматбой рафта перегон кар омадан Америка худашон. Чанд рӯз омаде? 16 рӯз омаде аз Америка. Герой да герой. Е, хай кана чӣ бошад. 5000 борис Акои Раҳматбой кассир. Имрӯза кассир ҳамчунин Ҳакимҷон. Раҳмат ако, раҳмат, зинда бошед. Салом. Ҳа Билол. Е таъкид нест ту? Бо мебарад, а? Якта гов, якта буз, 4 метр сафедӣ, 3,000 сомон болош ба. Пулои Ҳакимҷон овардаи 100 сомӣ, 200 сомӣ дод, ҳамаш 500 сомонӣ. Шумурданаш қийни. Барои ҳамин фақат тохта шурӯъ карда гирифтон пулам. Ҳозир биёй рафиқа овардан, мардак ҳам майдон 70 та солим овардагӣ. Ҳоли дигари дигараш ҳисоб не. Якта гов, якта буз, 3,000 сом пул, якта 4 метр сафедӣ. Болош 2000 сомон аз номи худи Ҳакимҷон. Аз болош аз номи Ҳакимҷон соҳиб ҷашн, мана ҳати додарусошон 1000 сомон буд, 4000 сомон шуд. Хуб, аз номи акои Раҳматбой кассир 1000 сомон, 6-5000 сомон шуд. Дастон гиред. 1 2 3 4 5. Хуб, аз номи Ҳакимҷон бо болош 1000 сом зиёд шуд. Аз номи Бахтовар, аз номи Ҳакимҷон, аз номи 10000 ном ки буд? Аз номи Наҷот, аз номи Баҳравар. Хуб, якта 4 метр сафед, якта гов, якта буз аз номи акои Раҳматбой зиёд шуд 5000 сомонӣ болош. Общий 5000 сомон дар умум. Акои Раҳматбой кассир бо телефонҳои кушта намегиранд, соли мепурсанд гуфта. Ани хел наказал мекунам шумоя. Наоваред? Хоб, панҷум мана гуфтам ман чорум 4000 шудагӣ буд, панҷум 5000 болош акои Раҳматбой кассир. Имрӯза кассир ҳамсин Ҳакимҷон. Конечно. Боз дар дасти Иззатулло Паҳлавон. Раҳмат. Бо иҷода ин зиёд шавад. Шӯиш кун ҳокимни соли оянда омада Ҷорҷ Вашингтон соли мона. Аллоҳу акбар. Майдон холӣ кардам. Ташаккури зиёд кормандони шӯъбаи кори дохилӣ ба. Раҳмат. Мана намояндаи чӣ мегӯед ин? Ёри таъҷилам омада, худоён кас дар кор нашавед, мана буром дистед, баъд охир худо саломат бошед. Баъд баъд ҷамъбаст бен ҳакимҷон сифотия метавонад донам. Фурқатҷон, ҳамин кам буром кор. Якта гов, якта буз, 405 000 сомон пул. Оша шояд касе ки гирад. Ҳая бор ҷун ба комудан мегирам. Буз аз дасти Исматулло ба замин афтод. Мана майдонам ҳамин соли худ ҳакимҷон бо ҳамин деҳгонаш ҳам мардум ёрӣ ду бародар ин майдон кардам. Як, ду, се, чор. О, тез ҳай кудум палвон 70 солим кай мешад соат 11 шуд. Боз дар дасти ё Афросиёб, ё Шер Паҳлавон. Гадир майдон майдон холӣ кунед. Раҳмат. Имрӯз хурсандӣ кунед он. Ман мардум бибинед, мухлисои зиёд, худо сафошон зиёд шавад. Тинҷи саҳат саломат бошам. Бин аз ҳамин барф, ино на солим дар кор, мухлиси асп, мухлиси палвон. Хуб, ҳеҷ тӯдабидиги одамо мухлисо ҳамин овоз рафтистос ё не? Боз дар дасти Ҷаҳон Паҳлавон. Асп ё океан ё сипар. Раҳмат, саломат бошед. Ҷаҳон Паҳлавон, ана. Кия? Бепауза. Дар майдон Нодир Паҳлавон аз ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон, асп аз ноҳияи Ашт, аспи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи ноҳияи Ашт Мирзо Муродзода Негматулло асп бо номи Истиқлол ҳунарнамоӣ мекунад. Каме дига, як метр, ним метр. Ошоат. Биё. Нодир. Нодир инҷо биё. Нодир Паҳлавон аз Республики бародари Ӯзбекистон. Аси ки? А? Ас аз ноҳияи Ашт, аспи Неъматулло раис. Хоб, номи асп. Истиқлол. Ин марда раиси федератсияи ноҳияи 28. Хоб, Нодир Паҳлавон як бор эълон мекунам. Аз Республики Бародарии Ӯзбекистон. Шумо қаламия бузкиши калон дор, ман мардум рафт тамошо кардан. Ос ба номи Истиқлол, аз ноҳияи Ашт, аз раиси федератсия. Хоҷи Маҳкамбой. Хоҷи Маҳкамбой. О, кани абашкор бо кор шуд охир? Кани? Дим солим шудем. Дуюм солим аз номи Абдумалик ошпаз якта бузғола, аз номи Ромиз 100 сомонӣ, 1000 сомонӣ. Така бардорей. Бошеку. Дуюм солим аз номи Абдумалик ошпаз якта буғзола, аз номи Ромиз 1000 сомонӣ. Ҳоҷи Аҳкамбой, ман шумо барои кор ҳам ҳозирник, са саломатӣ бо ҳама чизе гуфтем, ягон ҷои пинҳониш нест. Бозия шумо як рӯз надидегид, бояд ки хушшуяд бозӣ зебо гузарад. Хуб, барои кор шумо марҳамат. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, меҳмонои гиромӣ. Ҳаматона дар сарзамини деҳаи Ёрӣ хушомадид мегӯем. Қадамотон нури дида, тоҷи сар. Мана имшаб аз номи соҳибҷашно, кадом инсоное ки барои меҳмоно, бародаро хизмат каранд, ҳаматон ба раҳматҳои калон. Меҳмонои азиз, кадом камбудие ки аз тарафи соҳибҷашно, аз тарафи мо шуда бошад, инам барои мо урзи худро мерасонем. Буз дар дасти Муҳаммад Саид паҳлавони Майката. Мана имрӯза бозия тамоми қоидаи қонуноша гуфта гузиштам. Худо хоҳад бозӣ бояд сари даст шавад. Майдонба аз номи Абдумалики ошпаз як бузғола, аз номи Ромиз 1000 сомонӣ. Абдумалики ошпаза ҳама нағз медонад, яке аз поварои беҳтарини деҳаи Ёрӣ. Як буз 1000 сомонӣ. Мана Шамси Мудирифиро табрик, мана аспи нав харид ба номаш Америка. Истаб, истаб, истаб. Ин дӯсти мо, ин бародари мо, мо дар ҳама ҷо шӯхӣ мекунем, лекин мегурезад. Ҳозир зиёфти аспон карда будааст. Номи аспи наваш Америка. Розимӣ? Майдонба аз номи Абдумалики ошпаз Бобоев як бузғола, болошба аз номи Ромиз 1000 сомонӣ. Болои ҳамин солимба аз номи ки Холиёри ҳамаки Боқозӣ, яке аз ошпазои худораҳмати падараш, як беҳтарин инсон буданд, беҳтарин повари буданд ки дар тамоми маъракаҳои деҳаи Ёрӣ хизмат мекарданд. 5000 рубли русӣ добавка шуд болои Абдумалика Солимашба. Буз дар дасти Шириншоҳи фарзанди Шароф шуд. Аз номи Холиёр 5000 рубли русӣ, аз номи Абдумалик як бузғола, аз номи Ромиз 1000 сомонӣ майдонба. Тарафи чапи майдон илтимос шурик. Қафо кунед то мардумо, маълим. Назир? Аз номи акои Назари Камазиз 500 сомонӣ болош ба добавка шуд. Аз номи акои Назар Камазисти деҳаи Ёрӣ 500 сомонӣ болош ба добавка шуд. Як бузғола аз номи Абдумалик, аз номи Ромизҷон 1000 сомонӣ, аз номи Холиёр 5000 рубли русӣ, аз номи акои Назар 500 сомонӣ болош ба. Ҷамъ як бузғола 5000 рубли русӣ, 1500 сомонӣ. 1500 сомонӣ болошба. Пиёдагарои ду нисои тарафи рост илтимос таги ҷар буред, боло ҷар буред, илтимос. Мана аз номи акои Ғаюр, додари акои Назар, ино писарои ҳамаки очилдӣ. Ҳама нағз мешиносад. 500 сомонӣ дига добавка шуд. Ҷамъ як бузғола 2000 сомонӣ, 5000 рубли русӣ. Марҳамат, тамошо кунед, ҳаловат баред тамошобино. Боз дар дасти Зариф паҳлавон. Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз, меҳмонони олиқадр, мухлисони азиз, ҳама паҳлавонҳо, ҳама меҳмонҳо. Бори дигар шуморо ба диёри ёрӣ хушомадед мегӯем. Барои соҳибҷашнҳо, барои ташкилкунандагони имрӯза чорабинӣ ҷаҳони сипос. Имрӯз фарзандони марҳум Бақоамак Қодиров, баҳравар, бахтовар ва наҷотбахш як бузкашӣ дар сатҳи олӣ баргузор гардонда истоданд. Барояшон муваффақиятҳо, бахт, омад хоҳон ҳастем. Имрӯз мегӯем ки се бародар тӯй доранд, шодӣ доранд ин замон. Мо ҳама шодӣ шарикему гӯем табрикашон. Оне ки бахшад наҷоту дигаре бахтовар аст, ҳар дуро бошад акои меҳрубон баҳравар аст. Мо ҳама шодӣ шарикему гӯем табрикатон. Баҳратон бодо муборак тӯи фарзандонатон, мухлисон шодӣ шариканду тамоми бузкашон. Доимо поянда бошад аслу наслу бахтатон. Боз ҳам якҷо бигӯем мо муборак тӯятон. Муборак бошад аз тамоми паҳлавонҳо. Мо имрӯз як бозии хуб, бозии беҳтарин таманно дорем. Чӣ хеле мегӯянд, рав таваккал кун, биҷунбон пои даст, ризқи ту аз ту ба ту ошиқтар аст. Майдон ба Ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Ҷаҳон паҳлавон Солим як бузғола 2000 сомонӣ, 5000 рубли русӣ. Ғалтид, ғалтид. Паҳлавони муҳтарам, бозӣ аз 20 метр масофа аз ду тарафи майдон агар қош шавад, бозӣ аз нав карда мешавад, хафагӣ нашавад. Саршави бозиба гуфтем, ҳозирам таъин мекунем. Барои ҳамин худотон эҳтиром кунедон. 20 метр масофа ба қош дода намешавад. Солим бекор аз нав мешавад. Дар даруни майдон ду нафар даст бардорад бекор. Барои ҳамин илтимос, мардака меҳнаташа насӯзонитон. Майдон ба як бузғола аз номи Абдумалик ошпаз, аз номи Ромизҷон 1000 сомонӣ, аз номи акои Назар ва акои Ғаюр 500 сомонӣ, аз номи Холиёр 5000 рубли русӣ. Ҷамъ як бузғола 2000 сомонӣ, 5000 рубли русӣ. Ҳунаратон нишон тид паҳлавонон. ҳамон бача ҷаласаи ҷумҳурӣ мо чино. Эй, командир, акай Фурқат. Ман имрӯз мебиёрад, худо хоҳад. 5000 рубли русӣ аз номи Холиқиёр. Ин Холиёр будааст, Холиқиёр будааст. Акокаи Нодиёшон. Аз номи Холиқиёр 5000 рубли русӣ, аз номи акои Ғайюру Назар 500 сомонӣ, аз номи Ромиз 1000 сомон, як бузғола аз номи Абдумалик. Ҷамъ як бузғола 2000 сомонӣ, 5000 рубли русӣ. Иззат паҳлавон, ҳаракат кун. Эй, бекор, така бекор. Нарас, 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 нарас. Такя гир. Нарас, нарас. Эй, бола така ба чӣ мегӣ? Инҷа биё, эй. Эй, кам, инҷа биё. Исар биё. Гир такя, мошин кани. Такя бор кун. Ҳай гир паҳлавоно поин ба. Такя бор кун. Илтимос, нарас кун, нарас. Бозӣ имрӯз он ҳама хел мешавад. Худата ҳурмат кун ҳар яка. Ҳай го мошина. Ҳай гир паҳлавоно солим аз нав 2000 сомонӣ майдон ба 5000 рубли русӣ як бузғола. Ҳай гир поин ба. Бурда партоед поин. Аз номи шоҳи ҷаҳони набери бовои шоҳимардони паҳлавон ба фикрам, киштудак 200 ҳазори узбекӣ добавка шуд. Айге бурда замин ба партед. Хушро кара бозӣ. Умидҷон, хизмат кунед то имрӯз. Тарафи чапи майдон пеш нараведтон. Тарафи чапи майдон, тарафи рости майдон поин будагам камтар қафо раведтон, илтимос. Кани довараи майдон, қафо кунедон мардума. Рустам паҳлавон. Рӯзоншоҳ, ғайрат кунед, ғайрат кунед, ғайрат кунед. Сироҷиддин, ғайрат кунед. Буз дар замин. Э баҳравар, баҳравар, ҳамин тарафа ҳамон дуни соя, илтимос, равед, мардума гӯед худашо ҳурмат кунад, қафотар истан, илтимос. Ҳамин рӯз тамошобино, эй меҳмоно, ҳамин рӯз агар ҳамин шумоон бозар нағз риоя кунед, онага як солими калон аз номи шумоон ҳамин рӯз ташкил мешавад, худо хоҳад. Боло шуд. Ҷаҳон паҳлавон, ҳаракат кун. Омад ҷаҳон. Анқара. Майдон ба Анқара. Анқара. Э қандата худ. Ҷаҳон паҳлавон. Мегӯяд ки ҷаҳон паҳлавон, мана паҳлавон. Э бабо. Э қандата худ. Ҷаҳон паҳлавон. Асп бо тахаллуси Анқара, асп аспи раиси федератсияи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, паҳлавони савораш ҷаҳон паҳлавон, як бузғола, 2000 сомонӣ, 5000 рубли русӣ, 200 ҳазори ӯзбекия Ҷаҳон Паҳлавон пардохт. Ош шавад. Саломат бошед. Солима бор кун. Раҳмат, раҳмат мегӯям, раҳмат. Ҳозира Солими мерафтаги аз номи Баҳодур ҳамсояи ҳам баҳравару бахтоварану 1000 сомонӣ. Аз номи соҳибҷашнҳо болош ба якта гӯспанд изофа шуд. Ҷамъ як гӯспанд 1000 сомонӣ. Майдон ба ҳайги. Ҳамон тарафи рост бурда партият, ҳамон пиёдагаро қафо равад, мумкин ки ҳама худашо бад ҳурмат кунад. Ферӯзҷон, ҳама тарафи рост ҳама поин пиёдаҳо ба бурда парто. То охир ана хел хизмат мекунед, он болои мошин будагиҳо, худо хоҳад призи шумоон калон. Аз номи Баҳодурҷон ҳамсояи баҳравару бахтовару Наҷотбек 1000 сомонӣ. Аз номи худи ҳамин бародаро болош ба як гӯспанд табафка шуд. Ҷамъ 1000 сомонӣ як гӯспанд майдонба. Тоҷикистон ба пеш. Ҳозира Солиме ки омад Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фароб, ҳама нағз мешиносад. Асп бо тахаллуси Анқара, аспи раиси федератсияи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Майдон ба аз номи Баҳодурҷон ҳамсоя 1000 сомонӣ, болош ба аз номи худи соҳибҷашнҳо як гӯсфанд. 1000 сомонӣ як гӯсфанд майдон ба. Тозе павона ҳунаратонро нишон дед. Майдон ба Ҷавҳар Паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла. Ош шавад, ош шавад. Ана ҳамин хел сари даст хушрӯ. Имрӯза Солима ҳама нағз медонад, эълонош буд. Барои ҳамин агар ҳамин хел бозӣ хушрӯ шавад, худо хоҳад то бегоҳа ҳамин Солим барои палвоно, барои асбдоро ҳунаратонро нишон дид. Солиме ки як гӯспанд 1000 сомонӣ буд, Ҷавҳар Паҳлавон писари Ҳоҷи Раҳим аз Дашти Малла, асп бо тахаллуси Нико. Асп асми Муттаилло бо тахаллуси Нико Ҷавҳар Паҳлавон. Ош шавад. Бор кунед Солима. Ҳозира Солим рафта замин ба меғалтад. Аз номи Борбаджону фарзандошон Шамсу Қамар 300 доллар. Ман фикр кардам ки фақат соҷина ба доллар маним, ёриам ба доллар будааст. Аз номи писарони Борбаджон Шамсу Қамар 300 доллари амрикоӣ. Марҳамат, тамошо кунед, ҳаловат баред. 300 доллар майдон ба рафта буз замин ба меғалтад. 300 доллар аз номи фарзандои Борбад Шамсу Қамар. Бисёр як номҳои бениҳоят бомаъно. Дамир Паҳлавон, Эшон Паҳлавон, ҷаҳона паҳлавон не гуфтаги букарас. Машҳур паҳлавон, ғайрат кунед. Майдон ба 300 доллар. Салом, салом. Шери ёрӣ. Гулмуҳаммад паҳлавон. Шамси чӯпон. Зинда бошед. Шароф чӯпон, чӯпоно пай дар пай. Қанзане. Тор. Аки Довуд. Салом алейкум. Ана ку худо хоҳад Афросиёб мебиёд. Онҳое ки ақида доред, ки Исматулло аз замин намебардорад, диққат кунед Исматуллоро. Аз номи Муҳриддинҷон 100 сомон болои ҳамин 300 доллар ба даъво шуд. Ҳама каса даст ба дуо мебардорем, ки ҳамин Муҳриддинҷон ба як шоҳписар Худованди Карим тиҳад, ҳамин тӯй кунеду ҳама мо ҳамин соқу саломат бошем, ҳамин тӯй ҳамин фарзанди ҳамин ба хизмат кунем. Омин. Аллоҳу акбар. Раҳмати калон. Болои ҳамин ба 300 доллар ба 100 сомон аз номи Муҳриддинҷон добавка шуд. Мана Борбаҷон омаданд. Буз дар дасти Иззатулло паҳлавон, бародари Исмат паҳлавон. Аз номи Муҳаммад Саид, писари худораҳматӣ Шодонҷони азиз, 500 сомони болош ба добавка шуд. Болош ба 5000 дига добавка шуд. Ҷамъ 300 доллар, 600 сомонӣ, 5000 рубли русӣ. Як какара Иззат паҳлавон, ҳақ қандатон накунедтон. Парто, парто. Ош шавад. Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ 300 доллар, 600 сомонӣ, 5000 рубли Русия пардохтан. Ош шавад, асп аспи ки? Паҳлавоно, ҳама аспотон омда сразу ҷош ба муаррифӣ кунедон, барои он ки соҳибои асп хафагӣ мекунанд, ки ҳоҷи аспи моя як бор гуфт, ҳоҷи аспи моя эълон накард. Барои ҳамин партофту солима омада муаррифӣ кунед аспи марда, ки ман номаша гирам эълон кунам. Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ. Солим 300 доллар, 600 сомонӣ, 5000 рубли русӣ буд. Ош шавад. Иззатулло дар Тоҷикистон машҳур. Асп аспи Мулло Бурҳон будааст аз деҳаи Калхозчон. Асп аспи Мулло Бурҳон аз деҳаи Калхозчон. Муборак шавад мара. Ҳаги. Аспи Мулло Нурхон будааст аз деҳаи Калхозчон. Мулло Нурхон. Ҳозира солиме ки майдон ба мерад, замин ба мефурод, аз номи Табриз писари Абдумалики ошпаз як бузғола, болош ба аз номи Ромизҷон 1000 сомонӣ бурда замин ба партед, мардум тамошо кунанд. Мана, мана! Мана, саломат бошед, саломат бошед. Саломат бошед, раҳмат. Ҳозир баъди ҳамин солим майдон ба асп солим мемонем. Худо хоҳад аспотону палвоно тайёр шавед, бинед, сор шавед, асп аспои худотона сор шавед. Ҳамин Ромизҷоне ки мана ҳозир дуюм 2000 сомонӣ ҳам мондосин, дуюм солимашон, ин кас шогирди ҳамин соҳибҷанг баҳравар нобудем. Раҳматои калон ҳамин хел шогирд. Ҳамин шогирд агар устоза як метр пеш нагурзарад, ва шогирд шогирд не. Ташаккури зиёд барои таманниёту суханҳои зебо. Дӯстони азиз, маҳфиламон идома дорад. Мо имрӯз ҳарчи мегӯем, ҳарчи месозем барои боз ҳам ободу зебо гаштани ин чорабинӣ аст. Аз Зарафшон то Бадахшон, аз Хуҷанда то ба Хатлон, махзани дил, махзани ҷон, кишвари мо Тоҷикистон. Эй хушо имрӯза чорабиниву чеҳраи шод зинда бод, то абад хурсандӣ ҳар пиру барно зинда бод. Эй хушо обод гардад Тоҷикистони азиз, хонаи обод, номи неки тоҷик зинда бод. Раҳмат, раҳмат муаллим, раҳмат. Мана номерои мошин инҷа оваранд 65 61 21 45. Соҳибои мошин номеротон набошад, омада гиритон аз сари мара. Мана бародари ҷуги амина ёфтин, овара додан. Раҳматои калон аминам ба. Буз дар дасти Афросиёб. Майдон ба аз номи Табризҷон писари Абдумалики ошпаз як бузғола, болош ба аз номи Ромизҷон шогирди баҳравару бахтовар 1000 сомонӣ. Ин офтобо бинед, майдоно бинед. Шукрона кардам дар кор, ки Тоҷикистони азизи мо ҳар рӯз гулгул шукуфта истодааст. Худованди карим умри ҷаноби олии пешвои муаззами миллата дароз кунад. Мо тоҷикон дар тамоми дунё фахр мекунем, ки чунин пешво дорем. Мо ҳамакаса ҳамавақт дуогӯ ҳастем, ки Тоҷикистони азизи мо ҳамавақт ҳама хел офтобӣ бошад, сулҳ бошад, ваҳдат бошад. Мо бовар кунед, дар тамоми чораҷӯиҳое ки дар Федератсияи Россия мешавад, мо иштирок мекунем. Мо фахр мекунем, ки чунин пешво дорем, ки дар он минбар Тоҷикистона эҳтиром мекунанд, Тоҷикистона ба ободию созандагиш ва гулгул шукуфониш мешиносанд, ки ин ҳамеш хизматҳои пешвои муаззами миллат, ки моро дар тамоми дунё эҳтиром мекунанд. Барои ҳамин мо ҳама каса фақат хурсандӣ, ободӣ кардамо дар кор. Ҳар кам бошадам, беш бошадам, мо бояд ҳисси худа ба ободии диёру ободии ватани худ гузорем. Майдон ба як бузола 1000 сомонӣ аз номи Табризҷон писари Абдумалик ва аз номи Ромиз болош ба 1000 сомонӣ. Баъди ҳамин мешавад солим якта асп. Майдон ба як бузғола 1000 сомонӣ. Гӯш кун, ягон киси дига биро худо чӣ ҷавоб метиҳӣ? Гӯш кун охи, Аҳмад ҳам ансор ҳар ғурбу қоғоза. Мана камерачи гӯш кун, не ту. Қадриддин ҳамин тарафа чап гӯед, илтимос, ҳама қафо раванд. Ҳама ки Муродқул паҳлавон, Давлат паҳлавон, болои мошин бетон, куҷо ба шумо? Ҳам тарафи рост ба маъраба ба мошин ба ҷо кардаге. Ҳама ки Муродқул, ҳама ки Давлат, куҷо ба шумо? Ҳозир ман паҳлавоне ки номбар мекунам назди майдон ба ҳозир шавитон. Муродқул паҳлавон аз деҳаи Ёре, Давлат паҳлавон аз деҳаи Ёре, Файзи паҳлавон аз Киштудак, Дашти Қозӣ Усмон паҳлавон, Киштодак бовои Шоимардон, Яккахона бовои Бурҳон, Навобод Турсун паҳлавон, Мазор Қӯшбой, Суҷина Ҳоҷи Раҳим, Бедак Эшон паҳлавон, Моғиён Или паҳлавон, Фароб Фармонқул паҳлавон, Амондара Баҳриддин паҳлавон, Майкатта Бовохон, Шӯрнова Шодӣ паҳлавон, Навобод Қодир паҳлавон. Барко синимат кардагӣ? Ман ба худам ҳам камерачи бурам, ман ҳам қаровул задам. Барои корро расо шудам. Боло болош биё. Боло болош биё. Мумкин не ако? Мехӯрам ҳама. Ҳоҷи Нурмаҳмад паҳлавон, Самеҳ паҳлавон. Марҳамат кунтон назди маъраба солимотона гиритон. Соҳиб ту ҳам ман ҳамин ҷурим ҳамсин фам. Якта калити мошин дар назди маъра ёфта шудагӣ, соҳиби мошин омада гирад аз назди доваро. Майдон ба як бузола 1000 сомонӣ. Палвоное ки ман номбар кардам, марҳамат ҳаминҷа бошитон омада тӯҳфаҳотона гиритон. Якта телефон гум шудагӣ буда, солимаш ҳаст, овара супоритон довароба. Кунам ки оҷиво чӣ гуфтан дореш? Майдон ба як бузола аз номи писар Абдумалик Табризҷон, болош ба Ромизҷон 1000 сомониш. Як бузола 1000 сомони майдон ба. Тарафи рости майдон камтар қафо равитон, илтимосҳо поин будагиҳое. Илтимос. حاجی محکمبای دوست عزیز، یک جهان سپاس، تشکر زیاد برای شما، برای خدمت‌هایتان. ما با شما همیشه افتخار داریم. هر کس به سخندانی خداوند شود، سر تا قدمش خزینه پند شود. در صحبت او نشسته روزهای دراز، از صحبت گرمش همه خرسند شوند. و دوستان عزیز، اینجا باز برادر بسیار عزیز و گرامی رحیم کریم، برادر عزیز، سرور بخش اطلاعاتی تلویزیون دوشنبه شرکت دارند. بسیار میخواستیم باز چند سخن شیرینی گفته باشند، زیرا سخن از زبان لقمان خوش است. میگویند آینه سکندر، آینه سکندر جام جم است بینگر، تا بر تو عرضه گردد احوال ملک دارا. رحیم جان بفرمایید سخنی چند. تشکر استاد عزیز. ما هم بار دیگر از نام تمام یاری منتداری ساکنان سربلند ده یاری را به حاجی محکمبای، یکی از فعالان این دهه، یکی از صاحبکاران موفق که در آبادی دهه یاری همیشه سهم فعال خود را میگذارند، میرسانیم و اینجا کم کم Кӯшиш мекунем, ки кори он касро сабук кунем. Ҳамон тавре ки дар чанд лаҳза пеш қайд намуданд, ҳама ободӣ, ҳама пешравӣ, ҳама тараққиёт ин пеш аз ҳама бо дастгирӣ, таваҷҷӯҳ, роҳнамоӣ ва ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми минтақаҳои кишвар амалӣ гардида истодааст. Ва ҳамчун намояндагони ҳукумати кишвар, роҳбарияти вилояти Суғд, раиси шаҳри Панҷакент низ барои ободии шаҳру деҳоти минтақаи Панҷакент саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. Ва мо итминон дорем, ки бо дастгирии сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент боз ҳам ин минтақа ба яке аз минтақаҳои пешрафтаи ҷумҳуриямон табдил меёбад. Палвону хушрӯ хушрӯ тохта, бозия бисёр зебо кунедтон. Ҳама мухлиси шумо. Марҳамат. Майдон ба як бузғола 1000 сомонӣ. Така ғалтидми? Доред, дор. Ҳама поин баред. Шуд. Эй, холӣ кун, эй. Холӣ кунед. Ака, холӣ кун, эй, ма, эй, натоз, эй, шапка сур. Як бор гуфтам, охир натоз. Ҳам бекор гӯем, бекор кунед, худатонро ҳурмат кунед, палвоно. Мошин биё. Болои ҳамин солим ба 200 сомонӣ дига аз номи Ҳоҷи Нурмуҳаммад аз ҷамоати Саразм қӯшӣ шуд. Ҷамъ як бузғола 1200 сомонӣ. Солима бурда поин партия такя. Мана. Бор кун мошин кани, Фирӯзҷон, ҳайгу. Меҳнати якдигара насӯзонед, илтимос. Такя дута мепартоя ҳозир. Ҳамин дута така мебиёд, баъди ҳамин солим асп мешавад, якта така мешавад. Дута такя ду тараф боварда парто. Агар ҳамон таърифи рост будага, қафо рави, такя дута мекунем. Қафо рав. Парто. Дута такя мепартоед, хай? Ду тараф ба. Солими дуюмаш ҳам инҷа биёред. Якумаш 1200 сомонӣ, болои ромиза солимаш ба 200 сомонӣ аз номи Ҳоҷак Нурмуҳаммад қӯшӣ шуд. Добавка. Як бузғола 1200 сомонӣ. Ҳозир такя дута мекунем, баъди ҳамин мешавад солим асп. Эй Фирӯзҷон, якта ин тарафи со, якта тарки чари уру бо ҳама тамошобинам бинам болои ба бин чӣ хел хушрӯ нигоҳ каросем. Дуюм солим мешавад 1000 сомонӣ аз номи писари бобои Ҷурақул Мардонқул. 1000 сомонӣ дуюм такка. Якум такка як бузғола 1200 сомонӣ. Такки тарафи рост як бузғола 1200 сомонӣ, тарафи чапи майдон ба мерафтагиш 1000 сомонӣ аз номи писари бобои Ҷурақул акаи Мардонқул. Як бародарамон Худо раҳматиш дига, Худо раҳмат кунад, ҷошонро ҷаннат кунад, аз номи ҳамин одам 1000 сомонӣ майдон ба. Дуо кунед. Аз номи 84 Сафаралӣ 500 сомонӣ болои бузғола ба добавка шуд. Ҷамъ як бузғола 1700 сомонӣ. Майдон тарафи рости майдон. Палвоное ки муаррифӣ кардем омада тӯҳфаотонро гиритон, илтимос. Майдон ба такя омадосаги як бузғола 1700 сомонӣ. Поин будаги 1000 сомонӣ аз номи аки Мардонқул, Худо раҳматӣ. Дар замин. Анқара дасте ки ба назди маъраба ҳозир шав. Аспи Анқара. Исмат Паҳлавонро назора кунед. Болои Солими Худораҳмати акаи Мардонқул ба 300 сомон аз номи Суҳробҷон добавка шуд. Ҷамъ паки поён будаги 1300 сомонӣ. Назди марра будаги як бузғола 1700 сомонӣ. Аз номи акаи Суҳробам ки бово. Аспи Анқара Ҳоҷи Раҳмонқул ба биёритон эй таги боки ба. Майдон ба Исмат Паҳлавон. 1000 сомонӣ, 1500 сом, 1300 сомонӣ. Не, не. Не, натос, натос. Натос, натос. Бекор. Бар. Бекор. Асп аспи худам ракета ёри ҳама назм мешиносад. Палвони савораш Исмат Паҳлавон. Солим 2 метр берун буд, надодам, дидими? Бо пага рафта дига ҷо ба гам назана пишти ман. Фаҳмиди? Фаҳмиди? Даски. Солим аз нав бурда парто 1000 сомонӣ акаи Мардонқул ба болош ба аз номи Суҳроб 300 сомонӣ добавка шуд. Болош ба 500 сомонӣ дига аз номи ракетаи ёрӣ ҷамъ 2000 сомонӣ. Ҳайго ба хотири Исмат Паҳлавон болош ба 500 сомонӣ аз номи ракетаи ёрӣ добавка шуд. Ҳайго таки тарафи рост будаги як бузғола 2000 сомонӣ шуд. Тарафи чапи майдон 1300 сомонӣ. Бекор, бекор. Бозӣ ҳама нағз метавонад. Бекор. Бор кун. Инҷа бер, нати, таке на бор накун, гири то инро. Ҳайгет. 2000 сомонӣ ба ҳайгет. 2000 сомон як бузғола майдон ба. Ҳайгет. Тамом, ин бекор шуд. Боз мошин биё. Таки поин ба рафтагӣ як бузғола 2000 сомонӣ пул. Майдон ба 2000 сомонӣ пул. 1000 сомонаш аз номи Ромизҷон, 300 сомонаш аз номи акаи Суҳроб, 500 сомонаш аз номи ракетаи ёрӣ ва Исмат Паҳлавон. Тамошо кунед, ҷамъ 2000 сомон пул як бузғола майдон ба. Аз номи Қобилҷон 84 болош ба 500 сомонӣ добавка шуд. Ҷамъ як бузғола 2500 сомонӣ. Мана касаба аз номи Шоҳҷаҳонҷон ки дена маърака ба онҷа соҷинава буданд, аз номи падарашон Худо раҳмати ака Ғулом Қассоб 10000 рубли русӣ касаба ворид шуд, солим монда мешавад. Раҳмати калон Шоҳҷаҳонҷон. Аз номи Комронҷон ҳама назмишиносад аз шаҳри Панҷакент 1000 сомон болои ҳамин солим ба добавка шуд. Ҷамъ як бузғола 3500 сомонӣ. Буз дар дасти Исматулло Паҳлавоне ки яке аз паҳлавонони пешқадами водии Зарафшон ба ҳисоб меравад. Интизор шавед аз тӯда асп бо номи ракетаи ёрӣ чӣ хел дар ронда мебарад. Ракета ба майдон ба ракетаи ёрӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Асп бо тахаллуси ракетаи ёрӣ 3000 пакка ғалтид. Исмат палвон ҳаракат кунед, иншоаллоҳ насибатон мешавад. Ҳаракат кунед, ҳунарро нишон диҳед фақат. Мо ба обу рӯ дар кор, мо ба пули солим дар кор не, обу рӯ дар кор. Мо ба ҳаракат кунед. Мо имрӯз соҳибҷашн ҳастем. Майдон ба 3500 сомонӣ як бузғола. 3500 сомонӣ як бузғола. Ҳа, паҳлавон, ҳаракат кун. Нағалтад. Афросиёб паҳлавон. Ҳа. Ҳа. Пеши аспа нагаронед. Афросиёб паҳлавон майдон ба ҳунарнамоӣ мекунад. Писари Бурҳон паҳлавон. Ҳа. Шопинг. Тозет. Тозет. Замин фрон дорем. Ҳа, майдон ба 4000 сомонӣ як буғзола. Як серка 4000 сомонӣ пул. Ҳа. Майдон ба 4000 сомон пул як бузғола. Ҳамин болои ҳамин солим ба 500 сомонӣ аз номи яке Суҳроб добавка шудагӣ буд. Ҷамъ 4000 сомонӣ пул аз номи Ромизҷон 1000, аз номи ракетаи ёри 500 сомон, аз номи аке Суҳроб 500 сомон, аз номи Комронҷон аз шаҳри Панҷакент 1000 сомон, ҷамъ 4000 сомон пул як серка майдон ба. Боз Исматулло паҳлавон бузро мебардорад. Ҳамин рӯз ҳамин бозиро аз аввал то ба охир назора кунед, ки ҳамин Исматулло паҳлавон ягон қонуни бозии бузкаширо мешиканад ё не, бо вуҷуди оне ки дар ватану деҳаи худаш бузкашӣ шуда истодааст. Натоз, натоз, шар, натоз, натоз, натоз. Така бекор. Инам буд ракетаи ёрӣ аз аспи Ҳоҷи Маҳкамбой солим аз нав. Бурда парто. Исмат паҳлавон ҳаракат кунед. Бурда парто солима. Худо хоҳад ҳамин пеши аспа мегарондагиҳо ку бо ҳоли мебиёрад, бо тамошо мекунед. Оқум паҳлавон, шумо дид. Бурда партоед солим 4000 сомонӣ як бузғола. Партоед бурда. Бо пайси дига болош ба аз номи ракетаи ёрӣ. Бурда партоед. Кане балечкот ракетаи ёрӣ. Кане 500 сомонӣ дига. 4500 майдон ба як бузғола бурда парто. Хуш омадед. Майдон ба 4500 сомонӣ аз бузғола. Ҳайге. Буз дар замин. Болои ҳамин Солимба аз номи Мутаилоҷон аспи Нико, соҳиби аспи Нико, ба хотири ракети ёрӣ 5000 рубли русӣ добавка карда шуд. Ҷамъ 4500 сомонӣ, 5000 рубли русӣ, як бузғола. Хуш омадед, додари азиз. Раҳмат. Қодир палвон, хуш омадед. Хуш омадед, раҳмат шумо, раҳмат. Хуш омадед, хуш омадед, палвонои собиқадор, хуш омадедтон. Кане мухлисои ракета? Кане дастгирӣ шавад. Аз деҳаи Абдусамад 100 сомон қӯш карда шуд. Аз номи Меҳроҷиддин, аз деҳаи Абдусамад, ҷамоати Сараф. Хуш омадед, раҳмат. Майдон ба 4500 сомонӣ, 5000 рубли русӣ, як бузғола. Ҳайге, палвоно. Ҳайге. Дасти Афросиёб паҳлавон бобод. Афросиёб паҳлавон, ҳаракат кунед. Майдон ба 4500 сомонӣ, 5000 рубли русӣ. 5000 рубли русиш аз номи Мутаилоҷон аспи Никои соҳибаш ба хотири ракетаи ёрӣ. Баҳодур баро писари писари Ҳомид паҳлавон Баҳодурҷон 1000 рубли русӣ добавка карданд. Ҷамъ 6000 рубли русӣ, 4500 сомонӣ, як бузғола серка. Тарафи рости майдон. Ҳамин шумоон илтимос ба одат кара мондетон, ба фикрам. Илтимос кум, қафо меритон, нагум, намеритон, чӣ мехел мекунитон? Ҳамин хотири шумоон ба ҳамин мо шахман шуда, ҳамин мардума солима мондосагим ки шумо тамошо кунитон, ҳаловат баритон, илтимос пиёдагаро. Аз номи Меҳробҷон болои ҳамин Солимба ба хотири ракетаи ёрӣ добавка шуд. Ҷамъ 7000 рубли русӣ, 4500 сомонӣ, як серка майдонба. Раҳмат, раҳмат. Палвоно, ҳаракат кунед. Мардуми ёрӣ, мардуми ёрӣ маърифата камтар нишон додан дар кор. Бироедан майдон, майдона холӣ кунедтон. Бисёр бозӣ хушрӯ рафтааст. Тамошобино як маданияте нишон дода. Аз номи Русланҷон писари ҳамки Ҳоҷи Уктамбой болои ҳамин ба хотири ракетаи ёрӣ чанд пул добавка шуд? 500 сомонӣ добавка шуд. Аз номи акаи Суҳроб писари ҳамки боло 100 дига добавка шуд. Ҷамъ 5100 сомонӣ, як серка, 7000 рубли русӣ. Боз буз дар дасти Исмат паҳлавон. Ҳа, ракета биё! Як мухлисоя хурсанд кун, ракета биё! Ҳа, ҳа, мухлисои ракета! Мана аспе ки дар назди маъра Беҳсодҷон саворӣ доранд бо тахаллуси Пашкен, аспи нав, аспи Беҳсодҷон. Муборак шавад, муборак шавад, муборак шавад. Майдон ба 5000 сомонӣ. Ин буд ракета! Ракета ёрӣ, ҳалол, ҳалол! Паҳлавони савораш Исмат паҳлавон, ягон ҷой камбудиш буд? Э паҳлавоно, шумо ба ҳаматон ба раҳмати калон. Солима бор кунед. Ҳозир мерад замин меғалтад якта асп. Аспе ки ҳозир омад майдон ба ракета ёрӣ, аспи ҳоҷи Маҳкамбой ҳама нағз медонад. 5000 сомон пул, 7000 рубли русӣ, як серка. Саломат бошед, муборак шавад. Исмат Паҳлавон. Офарин, Исмат Паҳлавон, офарин! Қалба зани паҳлавон. Ман худам Мардуми ёрӣ, илтимос, илтимос, бисёр шудааст, аз майдон биройтон, майдона холӣ кунитон охир. Ҳозир, ҳозир як минут. Ҳозир якта такям партондан солим якта асп. Ҳайгитон. Мухлисои ракета ёрӣ пула чинда гиред. Тарафи чапи майдон. Бозия доримӣ? Ҳамин бири чорта шумоон шуда? Палвоно, хуш омадитон, ҳамки Муродқул, як доти.